муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. Ширкати Акай Баҳром мебошад, ки беҳтарин ширкат аст. Мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. Марҳамат аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахт карда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. ба ҳамаатон роҳи сафед, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо квартираи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 9 километр кӯчаи Айнӣ мебошад. як дар хона дар сеюм этаж қарор дорад. доми 4 этажа мебошад. дӯстони азиз, 28 метр квадратӣ астай. срочно фурӯхтан дар корай. хона дар 9 километр, доми 4 этажа дар сеюм этаж, откритый лестница астай. кӯчаи Айнӣ, хонаи барак мебошад. ҳаҷмаш назар ба хонаҳои мобайн калонтар аст. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳама намуд маршрутка, автобус ба ҳама самти шаҳр меравад. зимистон отоплениёш кор мекунад. мебелош туҳфа. дар наздикиаш бозорча, гимназия, поликлиника, садик, мактаб, свет, обаш 24 соат ҳаста. хулоса дӯстони азиз, хона дар беҳтарин ҳолате. квартираи фурӯшӣ, ҳамсояи хуб ҳам дорад. харидори аниқ бошад, занг мезанед, бо савдои хуб мешавад. вариантҳои алишам ҳаста. баъд хона гахтӣ ҳам алиш мешавад, болои сум метиҳем. соҳиби хона мехоҳад қайд карда бардоро. нархи хонара 290 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдои хуб ҳам мешавад. дӯстон, дар ҳамин навор чизе ки мебинед, ба ҳама чизу чораш қади фурӯхта мешавад. ба курси имза 2 миллион 474 000 рубл мешавад. марҳамат кунед, номерҳои ватсап мондагӣ занг мезанед, маълумоти пурро аниқтари квартираро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чорбоғ, поёни Парчамаш мегӯянд. 6 дар хона, 6 сотиқ замин. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. оби свет ҳам дорад. 6 сотиқ замин. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. 4 ҳуҷраи алоҳида, 2 та хонаи барак дорад. бандия дар берун ҳам дорад, дар дарун ҳам дорад. хона дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чорбоғ, поёни Парчам. харидори аниқ занг бизан. нархша 300 000 сомон мегӯяд, бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ. ба курси имза дӯстони азиз 2 миллион 560 000 рубл мешавад, бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед, дар тарафҳои Чорбоғ таи ҷараш мегӯянд. марҳамат дар номери 97 занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, канали нави мо дар сомонаи ютуб Арзон Теҷика, ҳамин канала бидурен адуши дастгирӣ кунед. иншоалло ки дар ин канал фақат хонаҳои фурӯшӣ арзона барашон пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо дачаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар ноҳияи Роғун, оби гарм мебошад. дар хона дача хирди деэтажай, 30 сотиқ замин фурӯхта ва ба иҷора дода мешавад. дача бо бинои дуошона дар дачаҳои оби гарм бо 30 сотиқ замин ва боғи дарахтони бисёрсола. харидор метавонад ба иҷора гирад ё бихарад. маблағро дар давоми 2 сол пардохт намояд ё бо хона, мошин алиш ҳам мешавад бардоро. дӯстони азиз, метавонад қисман бихарад. онҷо 3 участка 8 сотиқӣ мебошад. нархи ҳамин дачаро 170 000 сомонӣ мегӯяд. ба курси имза бигирем бардоро 1 миллион 454 000 рубл мешавад. марҳамат кунед, касоне ки аз оби гарм мисол дачахар бошад, дар ҷои беҳтарин 30 сотиқ замин, дар хона деэтажай. дар номерҳои 0632 занг мезанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Дарёбод, Чимтепаш мегӯянд баъдро. 4 дар хона 3 сотиқи замин, 4 дар хона бо семиблок бардоштагӣ баъдро, оби свети 24 соата ҳастай, нархша 210 000 сомон мега. Хона дар Дарёобод, Чимтеба, оби свет 24 соата ҳастай, маҳаллаи Обод, ду этаж шкатур кардагӣ, тайёр расходи калон шидагӣ баъдро. Сӯрошна замин 2.5 сотиқ, гирдаш маҳкам, фақат одамои конкретни марҳамат занг мезананд ба курси имза 1 791 000 рубл мешавад. дар номерҳои 93 93 дӯстон занг мезанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯши ҳастаи бордоро дидестен хай бо семиблок бардоштагӣ, 4 дар хонаи 6 сотиқа замин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, тарафҳои 9 километр, нархша бардоро 200 000 сомон мега. Коробкаи хай дидестен, кричаш пӯшонагӣ нестай, 4 дар хона, фақат бардоштагӣ тоқа коробкаи. Дӯстони азиз, ба курси имрӯза 1 706 000 рубл мешавад, бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед, дар номер 886 39 61 61 занг мезанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. шабачо подписада фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Истиқлол чорош мегӯянд. 4 дар хонаи 12 сотиқ замин. хонаҳо дӯстони азиз, хай дидестен, 4 дар хона бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ, хонаҳои калони хушрӯянд. дӯстони азиз, 12 сотиқи замина дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Истиқлол. нархи ҳамаи хонаро дӯстон 450 000 сомон мега ва ба курси имза бигирем 3 839 000 рубл мешавад. марҳамат кунед, дар номерҳои 919 97 030 занг мезанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. подписада фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пеши мост. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. хай дӯстони азиз, видеои навбанаро интизор шавед. ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.